Дӯстони азиз, салом алейкум. Имрӯз 1 декабри соли 2025, зимистон сар шуд, ҳаво сард шудааст, шабо хунук шудааст. Бинед, ки дарахтҳо аллакай барг партофта истоданд. Ва ман имрӯз ба шумо нишон медиҳам, чӣ хел мо сар кардем аллакай оста-оста буриши боғро. Дар назди мо ниҳоли гелоси сесола истодагӣ аст. Ман буридам инро бо тарзи гиҷибӣ, чӣ хеле ки дар наворҳои пешангин нишон додагӣ будам, ба монанди коса ва 18, 20 то 30 навда мекунад. Айни ҳол мо 18 навда дорем, ба мо кифоя аст. Соли аввал, соли дуюм, соли дуюм дута буридем мана ва соли сеюм мана, не, соли дуюм ин яку, ин як, иншам баъд ҳамун сол буридагӣ будем. Ин ду, ин сол мерад сеюм солаш, ин сеюм солаш аниқ шуд. Баҳори 24, 25 тамом шуд, 26, сеюм солаш. Акнун ба мо дигар кӯтоҳ намебурем, чунки аку ба мо мева дар кор аст. Мо кӯтоҳ буридем, кундаро ғафз кардем, решаро ба қувват кардем, мо озуқа дорем, навдаро бисёр кардем. Дар наворҳои гузашта нишон додагӣ будам, чӣ хел буридем. Акун ба мо ки мева дар кор аст, мо ино дароз мебурем. Мо ҳаминро мебурем, ман ҳамино ҳар якташро, ман ҳамин буғумчаҳако, баргакҳое ки, чашмакҳое ки ҳаст имсол, ман ҳамино соли оянда ино ҳамаш гулхона мешаванд, соли 2026 ва соли 27 аз ҳамин ҷа сар карда то поён муҳра борин гелос мебандад. Худо хоҳад, соқ саломат бошад, мебинем, насиб бошад. Ин баҳор бошад, ягон ин баҳор бошад, мумкин чорта, панҷта, шашта гелос бандад аз кундаи дусоланги пеш. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Мебурем аз болои чашмаке ки ба берун нигоҳ мекунад, чунки боз аз баҳор навда ки кард, берун равад. Мо ҳар қадар мемонем. Хай, бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Ҳамашро як хел мебурем. Инро намебурем, ҳамаш як хел мешавад. Ино кӯтоҳ ҳастанд, ино даро мекунанд инро. Мана, мо буриданро тамом кардем, осонак буд. Мана инҳоро ман бояд ҳозир гирам. Ана ин навдаҳое ки дарун дуромадагӣ ҳасту, майда майда, питиқ питиқ мегӯем, питиқ питиқ. Мана инҳоро ман мегирам, як дуташро, ин ғафсояшро баҳор мегирам, чунки ҳамин ана ҳамино баҳор барои ман барои пайванд дар кор мешавад. Мондам, лекин фикр кунед, ки инҳоро ман буридам: як, ду, се, чор, панҷ. Инҳоро ман буридам, бурида мегирам баҳор, барои ки пайвандӣ дар кор мешавад. Ман ин гелоси хуб аст, лапинс аст. Ана, худо хоҳад, ман соли оянда шумо нишон медиҳам, ҳамин хел ҳамҷа чӣ хел гулхона мешавад, худо хоҳад, насиб бошад. Ана ин буридани гелос ба тарзи гиҷибӣ буд. Ман буриданро тамом кардам. Имсол боз инҷо дароз мешавад. Мо, худо хоҳад, ин гелосро мумкин аз 3 метр баланд шуда намонем ва як ду сол пас, 2 сол пас мо як як аз ҳамин ҷа бо мебурем. Як 20 навда бошад, чорташро мебурем, ки аз нав навдаи нав кунад, хел навдачаи нав карда тиҳад. Ҳамдиёрон азиз, ин буд буридани гелос бо тарзи гиҷибӣ. Вақти меёраш омадагӣ аст, гелосро, шафтолуро, зардолуро буридан гиред, чормағзро набуред. Як ягоро эълон мекунам. Ин ниҳолҳое ки мебинед, ин ниҳолҳо, дар ин ниҳолҳо гелос пайванд карда шудааст. Мана, бинед. Ин гелос нест ҳоли худаш, ин такпайванд аст. Гелосро ман ба шумо нишон диҳам ҳозир. Ана, ана нуки ами қайчиро бинед, ана нуки дасти маро. Имсол ман ин гелос, ниҳоят гелоси бақувват аст, гелоси зур аст. Мана, бояд дигараш хоб аст, вале кушода нашудааст. Ана, ана чашмакаш, инашро мебинем. Ана, чашмакаш хоб аст. Имсол ман инро дар фурӯш мондам 40 сомонӣ. Агар шумо харидорӣ кунед, бурда хонаатонда мешинонеду аввали баҳор анамхел, анамхел нишонтед, анамхел мебуред, анамхел мебуред, ин бедор шуда, дарахт шуда меравад ба шумо. Агар ма ҳамин сол ин такпайванди кап 6 аст, испанский аст, аз хориҷа ма овардам инро, харида қимат. Гелосаш бошад, анамин чашмак, гелоси тӯдаи акаи Рустам. Гелоси чӣ гӯям, Тоҷикистон хеле гелос наидем. Ман дар танаи дарахт навороша нишон додига будам. Ҳамин қам гелос, чормағз бори гелос аст, бисёр мебандад. Кадоме харидорӣ кунад, 40 сомонӣ мебарад, мешинонаду баҳор ҳамхе болоша мебураду ин бедор шуда дарахт мешавад. Агар дар боғи ман монад, ман худам болошро мебурам, ин аллакай 2 метр мешавад. Соли оянда нархаш аллакай 60 сомонӣ мешавад. Як сол дигар нигоҳ кунам, ман ҳамхе гелоса ниҳолашро харид, 60 сомонӣ мехаред. Ҳозир харида баред 40 сомонӣ, барои он ки пул дар кор, ки ман коригароро тиям, боз боғ обод кунем. Ҳамдиёрони азиз, ин буд як навор дар бораи пайванд ва рекламаи мана ин гелоси беҳтарини ҷаҳон. Номи гелос номаълум аст, баъзе одамо китайский мегӯянд, лекин худи акаи Рустам солҳои 92 мегӯяд, аз хонаи ким ки бурда оварда пайванд кардам дар ҳамон Ҳисор. 92 Хитой аз куҷо омад гелос, мо намедонам. Мумкин, гелосҳои тоҷики худомон бошад, лекин нест, ҳамтош нест дар Тоҷикистон. Барои вай ман қариб 2000 дона пайванд кардам, аз ҳамин ки харидагии одам баракат ёбад, боғ мекардагии одам баракат ёбад. Аллакай рафт, як 500 донашро харидорӣ кардану боз 1500 донаи дига тахминан мумкин бурояд ва ман ҷавобашро медиҳам. Агар ки ҳавай нашукуфт дар хонаи шумо, соли оянда навашро метиҳам, ё ки аз тагаш боз капшаш ки мебурояд, қаламчаашро метиҳем. Ба қувват ки шуд, бо пайванд мекунем дар хонаи шумо, як сола бо ҳам қадар мешавад. Ман, ҳамдиёрони азиз, ин буд як навор дар бораи буриши гелос ба таври гижибӣ ва рекламаи гелос. Дар паноҳи Худо бошед. Ба кадоме дар кор бошад, 900 00 44 89 ё ин ки 988 30 59 99 дар Ватсап муроҷиат кунад, ҳатман мо бо онҳо ҳамсӯҳбат мешавем.